салом дӯстони азиз, ин ҳаст барномаи Ситораи футбол ва чӣ хеле ки шумо аллакай фаҳмиден, гап дар бораи футболисто мерава. Касоне ки вақташ дар зур гузаштагияну номшон дар таърих мондагиай, ё ин касоне ки айни замон ва бозиёшон шуморо дар ҳайрат мемонанд. Рафтем. бисёриҳо ин бозингара яке аз 5 беҳтарин бозингарои замонавӣ мегӯянд. Бозингаре ки ба дриблингаш ҳамаро ошиқи бозиш гардондагиай. Бозингаре ки хича ягон хе нишон намета, ягон хе скандал намекунаву диққати мардума фақат ба бозиёш ба худаш ҷалб мекунад. Лек ба фикри шахсии ма чанд қай ӯро дӯст надоранд, ӯ ҳолиам яке ай нописандидатарин бозингарои ҳозирае. Мақсад қадри ӯ ай яхел бозингарое ки дар якум саф мемонандшон бояд зиёдтар боша. Ай ҳамин сабаб ма якум барномаи Ситораи футбола ай ҳамин бозингар сар кардам, на ин ки барои шумихаву дигараш. Инак шинос мешем касе намешиносаш, касе ки мешиносаш умедворам ки баъди ин барнома бо хушрӯтар мешиносенаш. Эден Азар 7 январи соли 1991 дар шаҳри Лалувьери, Белгия, дар оилаи футболисту футболистка ба дунё омад. Яъне ки падару модари Эден низ футболбоз буданд ва ногуфта намонад ки модараш дар висши дивизиони Белгия бозӣ мекард. ҳамчунин дар оилаи Азарҳо ай беғарзи Эден 3 фарзанди дигае ки ваё ҳам футболистанд. Як додараш Торган Азар дар Германия яке ай бозингарои беҳтарин ба ҳисоб мерава ва ҳамин тобистон ӯро Боруссия Дортмунд ба нархи 25 миллион евро ай Боруссия Мюнхенгладбах харидорӣ кард. Дигар додарош бошанд дар футболи ҷаҳонӣ нав қадам мондестанд ва боварӣ дорум ки ба қарибӣ номҳои Килиан Азар ва Итан Азар ҳам дар забонҳои мухлисои футбол пов мехӯранд. Эден Азар соли 2005 ба Франсия равон шида ба дастаи ҷавонони Лил дохил шид ки дар уҷа 2 сол пасаш дар синни 16-солагиш уже якум бозиша дар состави асосишон гузаронд. ҳамагӣ дар системаи Лил 7-8 сол гузаронда 190 бозида иштирок карда сезони 2008-2009 ва 2009-2010 яъне ки 2 сол подряд лучший молодой игрок номида шид. Тоҷикишкати гирем беҳтарин бозингари ҷавони сол. Ана сезони дигариш дар сезони 2010-2011 Эден Азар ҳамроҳи Лил чемпиони Франсия шиду болои Кубоки Франсиярам бирид. Иёш кам набуд бо бозингари сол дар Франсия номида шид ки учен ӯ нав 20 сола шида буду ҳоло ҳам ҷавон буд. Тренере ки бозии Азара ай ҷавониш пай мебурд ҳамун вақто нақл мекард чихе Азар дар як бозиш 5 бозингари дастаи рақиба финқати гузашта гирда атрофа нигоҳ карда гол назаду дар ҳамраҳи худаш галивой пас дод. Ногуфта намона ки ба дастаи асосии сборни Белгия Азара аллакай ай 17-18 солагиш файрод мекарданд. Мара дар 18 солагим як бор командаи футболи домонда гирифтан то ҳозира фахр мекунам. баъди ин қадар дастовардо мара ҳозирам дар ёд май чихе ҳамаи клубҳои Аврупо мехостанд Азара бихаранд. Зинедин Зидан ӯ вақто тренери Реал набуду, лек ҳамчун дӯсти наздики шахси ҳурматдор Эден Азара ба Реал Мадрид тавсия дода буд. Аммо Реал ай сабабе ки учен Роналду гримбит мекард камтар интерес карда ки аммо хариданда дух накард. Манчестер Юнайтед дам ба дам Лил дар ҳархе пешниҳодо мекард. Арсенал, Ливерпул, Манчестер Сити, Интер, Барселона ва дигар клубҳои калонтарини ҷаҳон ҳам мехостанд ки Азара ба даст биёранд. ҳамун соле ки Челси Лигаи Чемпионҳо да ғолиб омад, Азар дар як проекти хубе нишон доданд, то ки Азар бифаҳмад ки танҳо ҳамроҳи ҳамин даста ӯ метавонад ба қуллаҳои баланд расад ва Эден тобистони соли 2012 ба нархи 40 миллион евро ай Лил ба Челси гузашт. ӯ вақто ҳама як савол медоданд:
оё азар метавонад да челси ягон чӣ нишон дода ё ки ика таърифову дастовардо да қиинтарин лигаи аврупо уқа ёрдамаш намекунанд ки азар на танҳо тонист ӯ дар якум сезонаш ҳамроҳи челси чемпиони лигаи аврупо шида дар дуюм сезонаш боз ҳам беҳтарин бозингари ҷавони соли англия интихобш карданд. бисёри экспертҳо дар соҳаи футбол Эден Азара ба Лионел Мессиву Криштиану Роналду баробар мекарданд. мухлисои челси боша фахр мекарданд ки чунин бозингар дар дастаи дӯстдоштаи ҳамеё мебозад. дар сезони 2014-2015 челси ба ёрии азар чемпиони англия ва соҳиби кубоки англия шид. азар боша бозингари соли англия номида шиду болоӣ бо ай тарафи манбаъҳои ахборотӣ низ бозингари сол интихоб карданаш. 2 сол пасаш Эден Азар ва челси боз ҳам чемпиони лигаи англия шиданд. сезони 2017-2018 челси соҳиби кубоки лигаи англия шид. ана ҳамин сезони 2018-2019 ки нав тамом шид, азар челсира дубора соҳиби кубоки лигаи аврупо кард. хотиррасон мекунем ки финали ҳамин лигаи аврупо охирон бозии Эден Азар дар дастаи челси буд ва ҳамира дониста азар тамоми ҳастиша дар ҳамун бозӣ сарф кард то ки дастои нақати клубу мухлисои клуб хайрхуш кунад. 2 голу 1 галивои паси азар ҳисоби 4-1 бар зидди арсенал дар финали лигаи аврупо ва эълони гузариши Эден Азар ба Реал Мадрид. ин қадар сол стабилна лидери челси буд. 352 бозида иштирок карда 110 голу чимчанта пас дод ва акнун аз ин пас пешсафи Реал Мадрид мешава ва ман ҳамчун шахсе ки уқа бозиҳои Реала тамошо намекуна беҳад сезони нава интизорум барое ки боварӣ дорум ки азар дар любой клуб хича меёва. чӣ хеле ки лидери Лил буд, чӣ хеле ки лидери Челси буд, ҳамухе лидери Реал Мадрид мешававу номи хича дар таърихи суперклуби испанӣ ҷо мекуна. беҳуда дар презентатсияш 50 000 мухлис наёмадай. значит мухлисои Реал ай ӯ хела умед доранд. ман бошум ҳамчун мухлиси хиди футбол тарафдори ҳархе ҳодисаҳои таърихиям. муваффақият ба Эден Азар барое ки ин бозингар ҳаққи ба дигар бозингарҳои ҷавон намуна будана аниқ дорад. ба ҳамин нақли ма ба охир мерасад радной. агар ки махсус худат да ҳамин барнома маҳқул шида боша, подписатся кун, колокольчика биҷиқ ва барномаҳои нава интизор шав барое ки ин барнома на фақат дар бораи футболистҳо мешава. ситораи гуштин, ситораи самбо, ситораи ММА, UFC ва умуман ситораи варзиш, чунки ин канал дар бораи варзиши ҷаҳоние. касе барномаҳои оянда дар бораи ягон варзишгари дӯстдоштаи худаш маълумот гирифтан хоҳад дар комментҳо нависа то ки ман ба хости дили шумо кор кунам. ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошед.